саломи гарму ҷӯшони хидмат мерасонам ба кулли бинандагони канали Рӯйгон Авиа. Шуморо хушомадед мегӯям ва шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки видеоро то охирша тамошо кунед. Классҳои худтонро дариқ надорем, подписатсияро фаромӯш накунед. Поделится кунед то ки дигаронам хабардор бошанд. Бениҳоят шикоятҳои зиёд мешавад аз тарафи муҳоҷиро дар бораи блогерҳои Тоҷикистон ва дар бораи рекламщикои Тоҷикистон. Пеш аз оне ки шикояти муҳоҷироро шумо дар бар расонам, якчанд маълумотҳои дигарро пешкаш шумо мегардонам. Бо диққат видеоро то охирша тамошо кунед ва хулосаи худтона метавонед дар комментария бинависед. Айни ҳол чӣ хеле ки шумо дидестед, ман дар автовокзали Котелники қарор дорам ва ин автобусҳоеро ки шумо мебинед, ин автобусҳо аз автовокзали Котелники на фақат ба Тоҷикистон сафар мекунанд, балки дохили Россия шумо метавонед харидорӣ кунед. Аввал хусус нафарое ки билети поезд дорен ва шумо мехоҳед ба Волгоград сафар кунед аз Москва, метавонед муроҷиат кунед ва мо билетҳои яъне дохили Россияро ҳам шумо менависем автобусоша. Ва ногуфта намонад ки расо рӯзи 23 апрел яке аз ин автобусҳо сафар мекунанд ба хатсайри Котелники Хуҷанд прямой рейс ва пересадка Душанбе мешавад. Пересадка Душанбе 7000 рубл ва прямой рейс Хуҷанд нархи чипта 5000 рубл аст. Маълумоти дуюм, автобус барои ҳама нест. На ҳама тоқату қуввати ба автобус сафар кардана дорад. Автобус барои ҳамон шахсое ҳастае ки сайри саёҳата дӯст медоранд ва барои ҳамон нафарое ҳастае ки дар вазъияти душвор гирифтор шудаганд. Айни ҳол яъне 23 апрел дар рейс ҳастае, нархи чипта прямой рейс то Хуҷанд 5000 рубл. Ва нафарое ки шумо шароит доред ва қуввати ба автобус сафар кардана надоред, озурда набошед. Шумо метавонед муроҷиат кунед ба канали Рӯйгон Авиа ба билетҳои ҳавопаймо, билети самолёт. Бениҳоят айни ҳол аз Москва ба Тоҷикистон билетҳо арзон шудаганд, хо ба Хуҷанд бошад, хо ба Кулоб, хо ба Душанбе, хо ба Бухта. Шумо метавонед муроҷиат кунед ва ба нархи дастрас билетотонро харидорӣ кунед ва парвоз кунед ба самолёт. Маълумоти сеюм, ҳар як муҳоҷир рақамҳои телефони доимии канали Рӯйгон Авиаро бояд дошта бошад. Ба кадом хотир? Шумо аз канали Рӯйгон Авиа на фақат билети самолёт харидорӣ карда метавонед ё ин ки билети автобус, балки нафарое ки мехоҳем мошинотонро яъне дар қайд бимонед дар Москва, ё ин ки страховка кунед, ё ин ки нафарое ки шумо квартира сутичников тестен ё ки комната сутичников тестен метавонед муроҷиат кунед, ё нафарое ки мехоҳед паспортҳои худтонро проверка кунед, обши база қатъӣ метавонед муроҷиат кунед, ё ин ки нафарое ки мехоҳед шумо картаи Тинькофф дастрас кунед, озод шумо метавонед муроҷиат кунед. Рӯйгон Авиаро на фақат шумо тариқи YouTube метавонед пайдо кунед, балки Telegram, Одноклассник, Контакт, Instagram, TikTok. Вақте ки шумо мекушоед Рӯйгон Авиа менависед, дар ҳама шабакаҳои интернетӣ меброяд ва шумо метавонед, яъне ман дар комментария закрепит мекунам, метавонед даромада ва обуна шавед дар Телеграми Рӯйгон Авиа ва дар Одноклассник. Нафарое ки Одноклассник истифода мебаранд, Instagram нафарое Instagram истифода мебаранд. Дар ҳама шабакаҳои яъне официални Рӯйгон Авиа шумо метавонед обуна шавед. Ва рақамҳои доимӣ дар шабакаи канали Рӯйгон Авиа ҳаст, метавонед сохранит кунед дар телефони худтон ва саволо бошад метавонед муроҷиат кунед дар WhatsApp. Мегзарем ба шикояти муҳоҷиро. Видеоро бо диққат тамошо кунед, поделится кунед то ки блогерҳо, рекламщикҳо бохабар бошанд. Ва тӯли якчанд рӯз мешавад бениҳоят зиёд занг мезананд муҳоҷиро ва хабардор мекунанд, яъне шикоят мекунанд ки блогерҳоро мо дастгирӣ мекунем, блогерҳо дастгирӣ намекунанд, яъне бениҳоят зиёди муҳоҷироро хориҷ кардан аз Россия. Айни ҳол бениҳоят зиёдаш дар Тоҷикистон яъне бекоранд. Бидак ҳолатое ки бисёриёш ҷои кор доштанд ва дастгирӣ мекарданд блогерҳоро. Ҳар як чизе ки рекламщикҳо реклама мекарданд ва харидорӣ мекарданд. Ва айни ҳол аксарияти ин муҳоҷиро яъне бекоранд дар Тоҷикистон. Ва аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ин шикояти муҳоҷироро ба назар бигиред. Нафарое ки дар Тоҷикистон қарор доред, зиёди муҳоҷироро депортатсия кардаган. Нафарое ки шумо дорен, шиносотон ҳастай, хеши таборотон ҳастай, заводу фабрика доранд ё ки ҷои корӣ ҳастай, дар каналотон бимонед то ки ҳамон нафарое ки беҷои кор монданд дар Тоҷикистон яъне рафта кор кунанд. ҳаракат кунед, кӯшиш кунед, ҷои кор нишон битен дар каналотон, дар видеоҳотон нишон битен то ки рафта кор кунанд, рафта яъне кор кунанд, зиндагишонро пеш баранд. Бид рӯзое ки шуморо дастгирӣ мекарданд ва имрӯз бетараф набошед. Имрӯз бетараф набошед. ҳамон муҳоҷирое ки баргаштанд ба ватан ва айни ҳол яъне дар ҷустуҷӯи коранд. ва эҳтиромона хоҳиш дорам ки шумо манам бояд дарк кунед, бифаҳмед ва ин хоҳиши ҳамон муҳоҷирое ки шуморо дастгирӣ мекарданд, ҳамон муҳоҷирое ки
яъне вақте ки шумо видео мегузоштен класс лайк комментария ва доду вой мегуфтен шуморо дастгирӣ мекарданд ва имрӯз эҳтиёҷ ба шумо доранд ки шумо дастгиришон кунед. боварӣ дорам ки шумо мана дарк мекунед, на ин ба хотире ки сиёҳ кардани шумо ё ки шуморо пас задана, ин ба хотире ҳастае ки яъне сарҷамона боша ҳамон нафарое ки яъне шумо доред, ҳамон хел шароите ки хеshi табортон ҳастад, шиносотон ҳастад, ҳамсоётон ҳастад, ҷои кор доранд ва коргар дар коранд, яъне бимонед дар каналотон, то ки як хоҳар, як апа, як модар, як бародар, як ака, як додаре ки яъне баргаштаган ба ватан айни ҳол дар ҷустуҷӯи коранд, депортатсияшон кардаган бисёриёша, то ки ҷои кор пайдо кунанд ва кор кунанд. Худоҳофиз, интизор бошем видеои ояндара.